салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба дуюм канали мо. Дар видеои имрӯза ба дораҷоно гуфтам ки дар комментарий бинависед музикаҳои дӯстдоштатона кадомеш ки лайки бисёр гирифт, 3-4 та аямоно менавозем. Дальше ҳама мехем бинависед бародарон, нигаҳ мекунем кадомеш ки лайки бисёр гирифтагиянд, дар следующий выпуск ҳамроҳ менавозем. Ина бародарое ки заказошон лайки бисёр гирифтагиянд, аялао менавозаем музикаҳоро. Боқӣ дар паноҳи худо, тамошои хуб хоҳонам. Рафтем. Ай чорбоғи боло сар мекунем.
саломат бошед дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон. Бинависед сурудо дар комментарий, кадомеш ки лайки зиёд гирифт ҳамонро менавозем. Худованд нигаҳбон дар